ҳазорон фирорӣ ҳаракат ба сӯи марзи Сербия бо Маҷористонро идома медиҳанд. Салиби сурх дар шаҳри марзии Канҷиза, ки дар 4 километрии марзи Сербия бо Маҷористон ҷойгир аст, ба фирориён кӯмаки башарӣ тақдим мекунанд. Рӯзи 28 август 3,5 ҳазор нафар, ки рақами рекордӣ барои рӯзи воҳид мебошад, марзро убур карда ба Иттиҳодияи Аврупо ворид шуданд. ҳукумати Маҷористон сай дорад дар марзаш бо Сербия сохтмони девори симхорпечи 174 километраро тибқи нақша то 31 август ба анҷом расонад. ҳукуматҳои Сербия ва Македония бошанд даъват карданд, ки раҳбарони Иттиҳодияи Аврупо стратегияшон дар муқобили вуруди муҳоҷирон ба қаламрави Аврупоро тағйир диҳанд. эътирозгарони покистонӣ дар шаҳри шимолуғарбии Пешавар парчамҳои Ҳиндустонро оташ заданд. Ин амал баъди бархӯрди мусаллаҳонаи нирӯҳои ду кишвари ҳамсоя дар Кашмир, ки боиси фавти камаш 9 шахси мулкӣ ва ҷароҳатбардории 60 каси дигар шудааст, барпо шуд. эътирозгарон, ки асосан пайравони ҷавони ҳизби тундгарои ҷамоати исломӣ буданд, даъват карданд, ки агар Ҳиндустон ба истилоҳи онҳо табаҳкорӣ дар марзро хотима набахшад, ба ин кишвар ҷанг эълон мешавад. бархӯрд дар рӯзе ба вуқӯъ пайваст, ки Ҳиндустон 50-умин солгарди ҷанги Кашмирро ёд кард. ҷанги соли 1965 вилояти Кашмирро миёни ду кишвар тақсим кардааст. ҳар яке аз ҷонибҳо тарафи дигарро масъули бархӯрд номидааст. дар шаҳри остонаи Қазоқистон гурӯҳи ҳомии муҳити зист бар зидди партоби мушакҳои Русия аз пойгоҳи байканури ин кишвар эътироз ташкил кард. фаъолони гирдиҳамоӣ мегӯянд, дар моҳи май мушаки Русия дар оғози парвоз ба замин бархӯрд ва маводи сӯхти он ба муҳити зист осеби ҷиддӣ расонд. бисёриҳо бар ин назаранд, ки марги дастаҷамъии сайгакҳои Қазоқистон маҳз аз сабаби пош хӯрдани маводи сӯхти мушакҳо рух додааст, аммо ин иддао то ҳол исбот нашудааст. полис чанд эътирозгарро боздошт намуд ва дар пайи он гирдиҳамоӣ хотима ёфт.